Assalomu alaykum. Mana imroz sana 29 aprel 2025 sol. Chkhel ki muvaffiq darxosti подписчико se sar buqachi zoti, ya'ni zoti avli kol YouTube kanalida mana frosh va peshniyod karda istodem. Chkhel ki disoston har sesham fasoni bazeb. Буқачаҳо ёш ҳоли дандонош бача масъалаи ҳозир вазнашам гуфта мегузарем, хӯрду хӯрокҳошам ҳамаша навор кардагӣ мана ҳозир намоиш дода пешниҳод мекунем. Ин як сараша мана тарозу кардагӣ 440 кило. ҳозир рақами биркашам нишон метим 440 кило тарозу кардагӣ. Лекин буқачаҳо ёш, дандонош бача. Рақами биркаш ҳозир навбаташ биёд нишон метим. Ана 32419. Бенитон аз ҳамин буқачаҳо кадомаш мақбул шавад бемалол занг занитон харидорӣ кунед. Ин дуюмаш 429 кило. Дуташа тарозу кардагӣ, якташа тарозу кардагӣ омо не. Чунки як вай ялух баркиштагӣ буданба аз ҳамин ҳисоб дуташа баркиштим якташа килош 470 кило. Ин рақами биркаша ҳозир бо нависта мемонем. рақам кади ҳозир рӯи экран менависем. Мана бенитон хӯрду хӯрокҳош 100%. молҳо шаҳри хуҷанд ориентир кӯриги ороманда. рақамҳои телефон поёни экрананда ҳаст. занг занитон харидорӣ кунтон. мана подписчикҳо илтимос мекунем лайка зер кунанд. мана чизе фикру ақидаҳошон бошад мана комментарий ва нависанд. масъалаи нархошон 62 сомони кило баркаш. килош таъин, нархаш таъин. бемалол харидорӣ кардан гиранд. тамошокардагиҳотон ба раҳмат миннатдор. молҳо шаҳри хуҷанд ориентир кӯриги ором.